салом дӯстони азиз, бо мутаассифона эфири мо мурд, давоми эфирро давом метиҳем. Бо нагед ки мода надода кашта барои мо бо гуфтам биём бори хайдаро бигиронем, я майда чӯйдоро бихӯрем. хуш омадед амакаса, ба фикри мо зиешкин нест. акмо баи дига чӣ монда наметонам. Сообщество ва алейкум басалом, хуш омадед. раҳмат барои лайк. телефонмон морд, рости гап барои мо бо бая телефон дигамон неамиҷаем. Якум лайк, алами ишқ хуш омадӣ. Чӣ бахелши телефонмон морд, бо свет мурдиди. Не, телефонмон морд. телефон бачам кати буд, ӯ як бор эфир када буд, барои мо телефонмон морд. лайкоро монед, лайкам дута нав. Дастатон дард накунад апа, иқа хушромад, раҳмат. ира духтарам тайёр кадай. марҳамат, лайкоро монед. ози пирашкиёмонам пухтай. ози пирашкиёро қатӣ чака пака меёрем мехӯрем, ба ира мекушем. якум пирашкира, баъд ира. дӯстои азиз, бахшиш ки агар навистеста бошед нахондам, ина торта ис мемонад. Ман як чиро нишон будем. Ман чиковӣ рафта будам, салёнӣ оварданӣ рафтам. хуш омадед амакаса. ина шакари қати салёнӣ овардам. ина хеле пухтем. ина намеқишид оз далалӣ мегирам миёрам. иқа кода кода метем, як дута иқаша мегирам миёрам. марҳамат, гиред якта якта тез тез. ина марҳамат, дӯстои азиз, марҳамат кунед. баъди и баъд торта мекушем. ма да унҷа гап зад чишта диловар салом мега. иҷа бо эфири нав шудааст. о эфири нав, уҷо касе боша биё бугӯ. уҷо чӣ кадем охӯи? заряди телефонмон мурд. шӯраҷон салом. ҳарам шода эфир истоди. Чӣ гап шид? Ман опасный человекам. Опасный человек. Заряди телефонмон тамом шид. хуш омадед. иҷа ҳама рафта. ба фикрам хоб буд набурд.
شد دلوار نه آخیز شما دا دیر شده گه دلوار خوارجان اینه ببینید پیازکای درونش پختگیمش یه فیرم زم نکسای ها ساعت یک شده استای مالو зарядник да номерото метим раҳмат ба мазо омаде гули баҳор ба алаф дугонаҷон ма да як дам иқад чиз пухт машава як дамам нашида хеле шиду оҳо ман беременна бошам ҳушум ҳечида намера беременна набошам ба ҳушум ҳарчида мера о дуруғай беременна ҳуш ёда мера мега мешава ҷонам худа чӣ хеле мега соз нағз ака маҷбурем я телефон бихонем ака усуиси рафта наметонем дига телефонмон мурд ранги ма будаген о шӯҳрат биромад ғура биёрам иқа мехарад ки ғурара нағз мебинам ман қа нағз мебинам рафта ғура харида будам телефонам ба заряд намондед аввал охи фарик телефони фарик буд 40% доштак тамом шуда охи вай эфир када буд ку ваям барои ма гуфта будам ба заряда мемонем ша гуфтам ки ҳамун таи гап заданма аёдмон биромада биёред биёрум бешухи ма ғура харидаги будам байда як косачаи қайк биёрум хай ғура иҷода намак ҷаста ина дӯстои азиз ғура устеклет майлаш додарҷон абета бикун салом апаҷон созем хубен хуш омадин нозимҷон мирзоев созем шугур шумо дар ки ҷоед наметавед вақтҳои охир апа тез бухӯр ғура бухӯр майтантон айтане ки бухӯрам ғурара лайкора фаромӯш накунед намак як ду рӯз паш уже сахт меша донаҳош ман мода тоҷикистоне айтани ман хӯред майли уже сахт шидесай донаҳош
آب شد دهنم کی گفت قرص قرص کرده بخور او افرو دازرم رفته سکو آخه او تلفن مردگه اولی از ذریعت بگیره در بگیرونیم با بکشیمشه ایره با پروگرام کده استیمه کو با اینه با پروگرام نیست با مو افیره آخه اپا جانو کانالم کدی تل پل ویران شد برای همین دیگه دیل موندم 150 подписчик дорам. Дуюм одам дар оҷа чақчақ дорад, ду одам дар оҷа чақчақ дорад. Ба ҳузур ба фикрам. Хай. Мон чақчақ кардан мегирад ду одам дар оҷа бо 3-4 одам дар иҷа. Ҳоло боз мегум букшаша. апаҷон чи ба эфиротон тамом меша баъд мада меоядина тор кадем ба акай муҳаммад надидам эфира баъд дуромадам лайк комент мондум буд шид эфир не ӯ эфир набуд дару чӣ буд ӯ просто видео буд саидакрам буромади ман ба тел шуд не ба браҷон ҳамиҷам дина эфир набуд вапше мо эфири мурдагида 6 теми пирашкиё пухтайку алҳамдулилло соз акаҷон аз шумо пурсем хушбахт бошед ӯ телефон мурд хоҳарҷон апа ба ҷои ма пирашки хӯред майли ҳозир мехӯрам вай просто видео буд ҳама чиро дидан мегирем хуш омадӣ муроҷон раҳмонов соз шумо созен хубен бароям узиқ наша додам ӯ видео будам дур омадӣ тамошо карда бошӣ сафиалло ҳама гуфтагиҳои меҳрику баъд аҳволот бад меша ғураро дидим чашмом сиёҳ зада положени даём хуш омадӣ королева ютуб апаҷон чашмомон кабуд наёяд ҳа саидакрам
Ica piraşki puxtay ku. Uca da na puxtay oli. Telefon mon murdo xey zaratuş. Begi gurara faç kada. Gura naxurdesam. Piraşki xursam. Piraşki ku. Ine josh muloy magumada, josh xurustyash umada. Spasiba nasiba. Бо иштиётам раҳмат апаҷон сӯзондимон кати ғурраҳот. Каки аппетит пирашки ва апа ғурра харидем мегем. Ҳо харидем. Иштиётам раҳмат. Шоирасози хуби Королева Ютуб. Худованд доим хурсанд бошед. Ҳо харидем дига чӣ кунем? Худованд доим дастархонтон пур аз нозу неъмат бошад. Раҳмат. Шӯҳраҷон мешавад худсози хуби ҷону мега Королева Ютуб. Оли мегӯям фаш накӣ. Ва апа ма чанд сумай ғурра? Килош 15 сум. Очаи фан салафан ичи буд ма дидум. Дастатон гул бариндагонаҷон. И эфир чанд соат шуд саршавиша? Марҷона дер кади я эфирмон мурд 2.5 соат шуда. Бо иша нав сар додем нав 15 минут шуда. Биҷода мегарди духтар? На бероро гирифта бо берунда буди чи? Шоира ами одамакора пасаи конкурс намиёвӣ. Куҷо конкурс боша ҳозирам? Соз раҳмат худоро шукр. Кия иҷа воҳима дора катим катаги дора ма омадама пас ничилаве. Ваҳ ман мерам агане ғурак фурӯш мешам. Находа ки ғурра монӣ. Я ҷо меҳмонида будем. Фаҳмо Сафияло салом додум алек надодӣ. Сафияло амура бугӯ. Ва памоч пирашки кушад. Вам памоч пирашки кушад. Да, пожалуйста. Апаҷон тортай уже тайёр каде? Но торта уже тайёр кадагем. Мо зинами я пирашки бихӯрем ба чӣ мекунем? Алейкум салом Шӯраҷон. Созен хуб мендуганаҷон. Мекушемша торта. Рисуем чико кади? Ки ғуррара надида? Ваҳ пирашки кунам хеста дугонаҷон. 24 нафар. Ай хай успед кардам ҳо. Ма воҳима дорум ягон гап доштӣ. Хезим пирашки кунам. Ваҳ ғурра усу барен. Ино ису бурдимша тамом дигар намеёрумша. Шӯҳраҷон буда омадам биёр дунё гулу. Нишон нате ба худо бигу усу кунам. Салом дуруд ба шумо блуда теҷе. Ва алейкум ба салом. Хуш омадед акаҷон Рустам. Созен хубен? Рисуем апаҷон хуш омадед. Чӣ хел хушрӯ чизҳои пухтаин. Дастатон дарда набинад. Раҳмат духтарҷон. Созед раҳмат Сафияло. Шӯҳраҷон хонди ғурра. Ва алейкум салом акаҷон. торта кубукиш ҳози мекушам. Майли хестум диловар соф. Инами дӯстони азиз омадаи ҳози бу камера ба фикрам мекушеда. Будам. Саломатиҳо аҳли оила хубанд? Худатон хубен? Хоҳарҷонам сарбаланд бошед. Раҳмат акаҷон. Шукронаи худо хубем. Аз шумо пурсем. Ҳо хондам Сафияло. Салом булуда. Ключи мара гирифтен. Намедонам ключ надарем. Ма иҷа чӣ хеле ключ битем? Иҷа ключ дода наметавонам да я телефонам. Эти занаки чӣ мегитра ака мада ягон каратист боши ба катит чахчах кунам.
Это занак и чим мегам. Я ҳами канали моро закрепит кунед имконият бошад. Чӣ хеле закрепит мекарда бошанд дар инҷа наметонам. Қариб авария мешид. Бутав. Қариб авария мешид. Мада дер шид. Агар не ҳозир пирашкӣ мешӯрам. Торта на кушкӣ гишнаям. Ай меҳмонӣ гушна меои духтарҷон? То саҳара ака пирашкӣ хоб мебинам. Торт, ғура, пирашкӣ, закуска, оби даҳаномон рафте. Не охи намедонам инҷа чӣ хеле метиҳам. Наметонам. Марҷона мега механда. А пасни мардаки да эфири занак чо мекунӣ? Инҷа ҷои занакҳо ҳай. Иқа пирашкиҳои бамазза. А пасни катит карате меброӣ. Катим карате меброӣ. Бай пирашкӣ тайёр шуд. Шӯҳраҷон оби даҳанта ҷамъ кун. Ака инҷа ҳама занакай ба гуфти ту. Шумо монда нашудед дугонаҷон? Як кулуҷ буте. Охи дода наметонам. Як телефон дорам дода наметонам. Шоира. Апаҷон номи шумо чӣ? Номи ман Манижа. Торта набуриди иқа хӯрем. Апаи ки нағз мебинӣ? Ғурара. Маматеҷаке. Ҳо ҳамаш занакай. Ҷамъ намешавад акнун ваҳоят дида диловар. Королева кулучи мара гир. Ман рафтам вақти намоз шуд. Ҳозир мепурсем ҳастай мардак иҷа? Ман ҳичӣ намехӯрам дигар. Фаҳмо беҳтарин ном. Ина додум та королева. Ба фикрам додум та ключ. Фаҳмо беҳтарин ном. Ғурая хунук зад ҳастай? Ва ҳамқа бисёре ҳастай ки ҳар як фурӯшанда 4-5 лимча оварда фурӯхтаест. Намедонам барои чӣ ғурара. Ҳам бупаза ба биёре. Мама серавно хумон намехӯрем. Наф. Сомон кофиш мета. Нозимҷон гап нест мегирамша. Охи торта бур овои даҳанут рехта мегира. Апа дига нишон нате ки ғуракора ҳозир хушум меравад. Ваҳ шумо ба ғура мо ба барф олӣ. Ина додум та дунё чӣ? Пирашкия ки пухт дугонаҷон? Пирашкиро духтарам печонуму пухт. Манижаҳо нағз мебинам ғурая напурсака. Апасни ака мебуро як ба як. Чӣ меҷумба телефоно иқа? Ака ключ буте мегум ҷумбидастай. Дунё салом апаҷон созед. Айрӯи и хондесам барои амӣ. Ман серам не ки ғура мефурам. Ҳо додима. Шӣ дода бошам та. Хунук задагӣ барои ҳамӣ. Оли буковум иҷадам боша? Ҳаст бояд боша. Мамаҷон салом мега. Ҳамитари каратера метонӣ? Алейка салом нозим. Шумо созен? Ҳами апаснира я ҳуҷ кунам бишапам акам. Да гриш роӣ кунам личени. Салом дӯстон. Салом. Хуш омадед. Иҷа ҳама беремина будай. Ғурака дида ҳушам рафт. Королева ключ те. Охи я бур ключ додум. хуш омадед шӯҳраҷон хоҳарҷон. Салом як бори дигар. Ва алайкум ассалом макияж. Алҳамдулилла соз мамаҷон пешравиҳои хуб аст. Итари каратера ҳама метонад. Салом. Ва алайкум ассалом. Шукр нозим рафтестай кам. Кадоме обуна шава мешамта. Королева карате машқ менӣ?
دوستای عزیز کسی سیلکمون удалит кна ки ман як телефон кардим наметавонам чӣ хел кардестам амара ҷумондестам апас нима бо зури бад метавонам карда беҳтарин мама биги бира биги бира ози торта мекушем нозимҷон дар синфи ҳаштумин мекардам духтаро канали мара дуроен е майли ман ховрам аки овои даҳанам ҷамъ нашидеста во таксариёро пур накунӣ дӯстони азиз ози ман чӣ гирифта меёрам ман фаризаро я нигоҳ кунам меём шумо чақ кардан бигиред ҳоп пухта шидем ҳамакаса хуш омадед дӯстои азиз инак навбати тортам расид тортам мебурем аку ҷо гудако ужин кадестиян ва шоира чӣ кор дорӣ вақтшта не саидакрам инами хеле дафша бачам мегӯяд ай хандара ози шоира мебурем тортаму баъд чақчақ мекунем чақчақ тофсаи торт касе лайка намонда лайка монед ҳолям эфир мара я бор духтаро задагиян ва чухала апасне ки бо апасне буро ака худат иқа зур гирифтӣ даррав нигоҳ худшо мегӯ ки мара духтаро задагиян ака ҷанг нашем гуфтесайда вай маънои гапош хуча апасне мондае ки қапиди шашоира апаснера қапиди на дӯстои азиз
ба мегам фаш мекунӣ. Хоз бо бухӯрам бо фаш. Ай ҳамуҷа ису опасный человек шидам. Дунё апаҷон созен хубен опасный дар дасти опасный зад. мумкин ҳамин духтаре ки задагӣ буд чор ҳам монанди шумо бошада шоира. ва ҳамақа ширин омадай торт. ранги торти даки омадай. диза гирифтен ҳарчи. Не иҷода диз нест, ӯ дига эфир, ӯ эфир мон худаш мурд. Телефон ман мурд. давлато худоро шукр хубем. шумо чӣ хален? бешухӣ бишава дода ята битем ба худо дама. таб кати бачаҳо мешапидам. ман мезадам бачора. ҳамқа мезадам ки ҳози пушаймонам ай задагиём. изо мекашам ҳози бибинам шона. Не, ман айта натарсидестам. Просто натарсидестам. Просто беременна боши ранги кунфу панда шидагии хурмат менам. Опасный человек, буро ака я торт гирифта натонистӣ. буро ака я торта гирифта натонистӣ. бешухӣ ба маза шидае. ман беременна нестам. беташвиш буро. Хороший человек. Чего има дори даиҷа? Кунфу панда хити ису буро рӯи ҳаму торта пушом. лайкамон мебуром ки ҳавасам кард торт хӯритона. шиками мара дард гирифт аз ханда. биё королеваи мешапидагӣ. кам ба худугона. охир мазза кадай даданам ба мазза омадай ки нахотам қа ширин буша бугу. хали смайлик намонад охе. ҳоли модари тоҷик биёи смайликор. ин смайликоро бина ба дасти дизмон шикана апаҷонаро омин. апасни ина омадам. торта киштен, торта киштем. ҳам ба мазза омадай, ҳам хали торт тайёр ки сафи алло. бешухуд ганда ба мазза омадай. тоба 16 кас дар миҷа несту. 16 та диз шидай. уже да ҳамиҷам диз шидай 16 та. оҳ, торт ба гап нест ба мазза. опасный человек хуш шуд нарава. ваҳ, очаи касе 19 диз мондай. аку 20 мешава охе. ӯ рӯзия торти ғавҷидагӣ кардам, дига тоба кардам, намекунам гуфтам. 19 диз шидай.
17 تا دیز 20 تا دیز شد 21 تا لایک 21 لایک رحمت برای لایک 20 تا دیز شده اینم خیلی کسی باشه با ایجارم خبردار شده اومده خیر میل خمونه 40 تا شد 20 تا اوجا 20 تا اینجا افیر اینه شد و مرد افیر ای سر شد صفیالا چوبا تا یاد گیری تا بکد گون اینه من یاد گرفتم اون رو سیرا رو برو ورد کن تا یاد نگیری کدام بگی لایک ها رو فراموش نکنید وای پس نیچه لایک با خیلی که پا میزنم دیزمون 22 تا لایک شید شهرت توقعی 23 تا شید دیز 23 تا شید ما در نوید نایده من ندیده سم دیزه برای معلومم نکده استه سلام یک کلوچمته اینم انیجا تا یادگیریش کرد نکنسته یادگیری نه ما کدم یاد گرفتم ما هم رنگ اپ هم تورتی خوشرو میکنم نکی مالدس نه لایک 22 تایدو دار و تورت سایده کرم تو قبلیان این نومیروی ازی را ای گجایو بام ای پیرشکی هم بگیر نومیروی ازی را زکی ما روی میکنم تازی بعد در واتساپ بود ای پیرشکی هم بگیر همو دیزلایک همی جا اومد چی ریسپت چای کجا بیا اومک ریسپت چی همین تورته کی اپاسنی چلاوکا بلوگ موند کدام کلوشدار مایل روی کنید مایل بگیرم که ازی ای خورده نه بسیم لایک رحمت سلام علیک بهترین رحمت این دخترها را کی بلوکت کی را بلوکت یا تورتا بین نخود که قدر تورتی خوشروده دیزمونی خیلی میسن سپورت این تاجیکستان سلام و علیکم و سلام چی به همه بلوک شید چی گپا ایجا نفهمیدم خونه بسوزه دیزمون نمیدونم
Ki pас ҳама блок шид? Ӯ мара як ключ бита гуфт ман вайда ключ додам ранги одам борин чӣ ӯ ҳамара блок мекунад? Сафиялло чува ӯро блок кадӣ? Обу нашавед дӯстон, ҷошта мешамтона. Аммо касе боша, аммо набошам диз мондестай бугӯ ҳамара блок када боша. Апаҷон ман навдидум 20 та диз и қадар бахилӣ ба худо. Ҳой и дуюмша биги клюша гирифтум клюша. Диловар сафи шӯҳрат нест шид. Диловар кати шӯҳрат нест шид. Аммо набошам ӯ клюш надошан, аммо блок кадаашонада. Шоҳидара бигирем клюша срочно. Гирифтум клюша. Ки боша кадом бахил боша омадай боиҷа. Ранги инсон борин гуфти, инсон борин додан та чӣ ҳамаро хел мекунӣ бугӯ бахил. Ман рафтум и ҳамаро блок кадае. Опасный человек амавай кадай ҳамаро аму кадай. Ман гирифтум ключуро хай намедонам. Тӯҳмат накунед, ман блок наметонам. Ки диловар ключ надора блок када наметонад. Да амони Аллоҳ бошед, намози аср шид модам апаҷон. Майлаш бора намоза кун. Апаҷон ҳозир бисёр ба ҷои сайти духтарӣ мекушоянд, аҳамият натиҳед. Диловар ҳами ҷае ма гирифтум шонаи блок. Гирифта боши соз. Нате ключ ҳар хел одам да. Охе акума омадай гуфтум вай канал дора гуфта додам охе. Ҳама да метим аку бо барои аму додумша. Натен ключҳо ака чӣ кунам ина мерам. Бира хобакои хуш диловар. Ҳозир бисёр бачаҳо худшона питух када номи занакӣ мемонанд. Да паноҳи худо бошед. Майлаш хобои раҳмонӣ туда хоҳарҷон. Королева обуна шавед мешам сразу мега. Таҷик теҷеке. Теҷе. Силка монда боши болода удалед. Ман як телефон кати нафаҳмидам. Рост мегӯй акай Солиҳҷон. Шоира дугон майли хурсандам кади хандидам ячи. 24 лайк апаҷон. Раҳмат Нурбону. ғариб мани думгардак омадам. Саломат бошед апаҷон. ҳоли хобам намебара. Бо миём зиқ наша. Майлаш ман нами 15 минут места мекушим эфира. Хеле одамои бахилам мешидан тоба кардам. Ключ битай гуфт ключ додам ҳама одамо ма гирифт блок кард. Бо ҳавай дизлайк мондагайда значит. Находам ака бахил бош одам буго. Королева шидум видео надорен ку мада нашед ма канал надорам. Ҳо рост мега акай Соле. Мурғуш мурғиша мекуна. ҳо мурғ мурғиша мекуна. Кати парон парон.
ассалому алайкум. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Ужин тайёр, даро кушоед, ман мерам озин. Майлаш биё марҳамат. Шоҳида ҳоли тира янгат биқапа боло ҳам иштиҳои том. Раҳмат. Ғариб дидам ба микроскоп меков миёмта. Диловар. Иштиҳои том. Раҳмат. 27 лайк. Диловар мега ҳар хел смайли комондаста. Раҳмати калон королева. Ғариб шоҳида кияй ҳа? Ай кадом бачаи шоҳида? Ак шоҳида аста ку намо шоҳидаи ҳамара дами наврӯзи гӯштинда зад ку нам шамхал када хуча фикр када шоҳидаи ҳамара мезана. Давшен ҳози ховум мепара бо кати парон-паронат. Давшаве бурои сукут чиба барои ма механдӣ. Ки мара блок кард ҳа королева панда ва аку хуча шоҳидаи аму чӣ кадай охи? ҳишке надонав шоҳидай. Салом апо ва хоҳаро. Хуш омадӣ Ясмина ҷон. Вовиво чум намедонам омад диз монд рафт. Коме диз мемона намаки пирашки бизана. Хай шоира ина бо гирья мекунам. ӯ шоҳидаи нармонанд буд. Салом сози хоҳарҷонам ҳама дӯстонам. хуш омадӣ апаҷон. Марьям китоби зиндагии худсози хуби кӯдакосозам. Апас ниматра ай блог гирифтум. Нафорат. Иҷа чӣ гапа? Иҷа пихтипас хурдохурд чақчақ. Апаҷон ҳама характертон маъқул шидак ма. Наконец-то расидем хона да бороне ҳаст ки модам боронай марҷона. Ҳами погодаи мо қати погодаи шумо як хел будай. Намеарза. Салом. Ва алайкум басалом. Лайкора бинен агане ки ма опасный человеком. Хай шумода иштиҳои том. Раҳмат. Диловар гирья накун. ҳома барои ҳами апама акама ҳурмат мекунам. Оиша Трамп ҳамтари ранги апаш рав фаҳмидӣ? Шоира корди даста ба кира бардоштестӣ? Эвваҳ ишам 20 шид ку? 20 дизаму касе бошам омад. Тор тайёр шуд. Ман аз нисфиш рафта будам. уқа серкораме. Королева панда раҳмат. Окей ғариб. Торт тайёр шид. Напаҷон торта буридем. Ба маза будай ки торт. худонам хай ҳарчи мепазетине ки инаи торт ба маза ина. Тортмон ба маза омадай. Буридем хӯрдем. Марҷона батра. Модарҷон хона ёфтем барои харидантон. Мол хона намекунем духтарҷон. Оли ютубмон пул кор кунак шо. Ва салом алейк бам. 28 лайк омад. Апаҷонам овозат хаста набош. Раҳмат. чӣ хел менависӣ ба ҳарфҳои кабуд? ба ҳарфҳои кабуд клюж метиҳанд та ба менависӣ Ясмина. Канал дошта бошӣ клюж битем та надошта бошӣ натем. Апасни ба фикрам худат пандаи ам королеваем. Ман королеваем. Бо чокат бо мара киштанӣ шидӣ. Апаҷон да гирдош бомба часпондагиет чӣ? Непчид. Ҳами кремша наметонам ва набдам кремуштай. Чӣ буд? Кремушай чай апаҷон. Ай сушонка варёнка қати маскаю ба я намуд нутеллай кунам хали неке ма ира ида фихар кардам фақат ма сметана мекардам кремша.
намешнохтагита нате ключ. Ао наметимша. Майл ҳози меган озода девона шидай да соати ди шав худаш ба худаш хандид. Эсай бо девона хона роим накана шоира. торти бисквитни каден. Ҳо бисквитни шоколадни. Ҳа фаҳмо. Марҷона бисёр гап задӣ барои ҳамо вақт тамом мекушумта. Диловар бира хоб кун. Ғариб бомба. торт наметова. Охи ма чиёро хондесам натофтеса. Апая пирашки те торт намехӯрам. Аллергия дорум ай торт. Ина бигима пирашки. Ами мада бите ключ басай майлаш. То ма омадана ки торт тайёр шидай ку омадам ки торт тайёр. Биё тезтар бикушум агане ки ай дунё бисёр ай аз фиреб хаста шидам. Хай барои кори иштиҳои таоман бомба нигоҳкунак меом. Адолат хуш клипсез. Апа мегум ами янгаҷони дизмонактон ғам метиянда. Королева панда худат апаи шоираӣ? Марҷона ог ина ози миём тоқат ки. Бо и ключи мара кида доден? Ключ дошти духтарҷон? Надошти ку? Ина додумта. Королева и ютуб қандайсиз? Ҳо ман шоираам. Вай вай пиёзи картошка катиям мешидай ку гӯшт гуфта гаштем. Гӯшт гуфта гард. Ҳой накуштам ай куҷо фаҳмиди дурунаш пиёзу чӣ дора? Диди ҳамиҷа? Виднай? Неку? Накушти чӣ хел фаҳмиди? Адолат раҳмат. Хонаҳои фурӯхтиш. Хонаҳоро фурӯхтиш? Ҳо фурӯхтумаш. Апаҷон пирашки пухта мефурӯшен? Не. Чеми ай гӯшта картошка ба маззаи. И ясмина ҳаму дизмонай. Ҳози марам я наку. Ҳози марам я бисквитча кунум бе крем бихӯрем. Бикохи. Бикун набирако да бите бихӯрам ба фикрам. Ту мардаки ё занак як гапут бугум. Ман мантӯи тайёр кунам ба худма дили кадукатӣ мекунам ба хонагиёро ба гӯшт. Мада маъқул нест. Ман бирам 4 та мороженӣ бихӯрам ки намешавад. Шоира чӣ ба дар номерои рекломаи хонаҳо занг мезанам ҷавоб наметиҳанд. Ман духтарам. Агане ай куҷо медони бегӯштай пирашки? Агане ай куҷо медона бегӯштай пирашки? Ҳаморо мегум охай куҷо медона? Ту набудӣ ай аввал. Ина наомадӣ ба ин умур. Ваҳ мада маъқулай тикванкати манту. Тикванкати. Марҷона бо занг бизанен, девонашон кунен, ҷавоб метиҳанд. Ҳамаш соҳибои хонаҳоанд. Рости торт пиш а пишти пирашки торт мебинем. Чӣ гуфт? Рости торт букапиш ай пишти пирашки торт.
Ясмина да хонатон гӯшта ба микроскоп буковум намеёвум бо мега ба гӯшт. Кӣ меброя як ба як? Шоҳидаро биёв. Шоҳидаи дизмона кар. Шоҳида кӯис буброматида чӣ бади кадамада дизмонди? Ясмина ту мардаки ё занак? Марҷонаи Сайфулло бисквит кунен, кремша сметанаи 20% бо шакар дар миксер 20 минут лад занен, ҷудо креми бамазза мешавад. А пас мана шинохтӣ? Оҳ, Ясмина мужик будай. Королева апаҷон шумо гандача буден ку? Ҷиянам. Нурбонуҷуни сози хубӣ. Ҳозима меём дӯстои азиз. Ана омад блоккун. Ясмина ба фикрам туи одамои ҳозирада фаҳмидан қиянаи мусалмонӣ не королева нашинохтум ман мебурон катед. Во у шоҳида кати ман намебуроя ранги мардакаю. Ана омад блоккун ҷиян ҳар каса хола нагӯ. Гап занен. Ясмина ба фикрам ту одамои ҳозирада фаҳмидан қиянаи мусалмонӣ худмон фиреб мекунанд, наметарсида бошад на яъло боварӣ нест на да занаш на да мардаш. Чӣ мегӯен? Королева апаҷону мара шинохтӣ? Як бор дар канали Диловар кино тамошо доштем, гуфтум дар Тоҷикистон 2 мегабайт ҳисоб мекардам. Шоҳида чӣ ба блок кади одамора? 32 лайк салом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ Дугона ТВ. А пас не дурӯғ нагӯ. Нома гуфтӣ, номи каналма гуфтӣ. Ростша бугӯ. Ту кӣ? Ваҳ 20 диз дорем ку ҳо. Муборак шава. Ман не чӣ гуфтам ма? Нурбону дар ёдум омадӣ мегабайт дори озӣ. Чӣ ба иқа диз мондиян? Инамиҷа я отам омада диз мондаи ман додар. Чӣ кор кунам? Апаҷон чӣ ба 20 диз доред? Безеб ку. Акаи расулсози саломатиё хубай хуш клипсиз. Чӣ ба ака диз мемонантон? Шоҳидара катии ма сартен. Инамиҷа ду одам омада диз мондеса. Королева ҳа ҳози да Москва мегабайт дорам бисёр. Инамиҷа ду одам омадиян диз мондиян. Намедонам барои чӣ диз мондиян. Ман чӣ гуноҳ кардам? Намедонам. Я дизлайкш моним. Хай ина дизлайк монди. Ясмина чӣ фоидаи мужик бошӣ бо ина? Дар ҳамин канали и одамора ман нав дидестам. Бо аҳволпурсӣ дорам ма. Королева апаҷон сабр буд ку хеле хандидем. Ё мешиносанд то каналта медонам барояму. Апаи расул сози акаи расул бугу охи королева. Бо хато кардам. Шоҳидара мегӯм я дизлайкш монем.
бо ма фикр кардам ки я дизлайк мондум бачи ғариб куҷо шидӣ мара худаш айами апагӯӣ мешиносанд. расул я лайкора бин то нашиносӣ салом додан мумкин нест ми шинохтум королева паролуш апаяй шоира гӯшти гӯсфанд вардоштайта биги пирашкира бо зверавой аку диза мондан бугу расул апа созаки хубаки дига ман мерам миқа кору макунам боз меом майлаш апас ни мумкинай мега сайдак ҳамихалай чун ош шаваннеки меҳнат кади шариб қариб хона бирам ҳай бугум ба бирам акай королева алҳамдулилло созем шумо соз ҳастем хуб ҳастен акаҷонам ман телефонам мемонам ай паси хӯрок шавам шомам наздик шудаи модар майла мода майлаш чӣ бори ман мекунен апа ман ҳеҷ кор накардам қа ҳеҷ кор накарда бошӣ босоз раҳмат ок ман қа баъд эфир мекунам раҳмат барои дастгириётон як соата ҳам мара корчашкаш дорӣ куҷо шуд ами гулбанози дизмон навома чӣ гап доред гуфт бо рафт чун обуна шавед мега расул додармон марҳамат обуна шавед ғариб иқабад нагуво бо соати 12 я кuni бадтар кuni королева панда мара шинохтӣ янгашон аки ноз накӣ буро ай таги чодар я суҳбат кунӣ иҷо як ду шаҳак омада фарёд доранта апас не нашинохтам ростӣ ҳама буромад рафт ку мо ҳамиҷаем апа раҳмат додарҷон баш нашинохтӣ куҷо як ба як мезанӣ ҳамаро хӯрдем
این نوربانه همون نوربانوی پیشینه باشه. اپا میگم اشتیهاتون ساز به دست کو. اشتیهم سازه. چکار کنم آخه؟ در پیشم با نخورم. من می جایم پروست دستان بنده برای نوشتن فهمیدستم آوازهای زیباتو نمو در جام. خواهی نگو که از دادت در آسر میکنه. آوازم رنگی چیه گفته. میگه اگر در بالای تعام خوری بیایی خشتامنه دوست میداره. اگه خشتامنه دوست میداره ده محمد ایسا. نامتان اوستوکلت با فکرم همه را ساز میکنید با ویران میکنید چی؟ زکاس کنید کسی ویران کاری در کار باشه مرحمت. номро тамом дода устоклет ту беремина барои ҳамо ҳар чӣ мефорад ҳеҷ гап не мегзара. блогер шиди акаи солеҳ теҷе рава намешносад дига. блогер шиди акаи солеҳ тоҷикистон рава намешносад дига. ман вайронкорӣ да зурум. хӯрокҳои иштиҳоварда ҳама иштиҳо мебиёяд. мешноса маро вай ма чӣ хеле бошум мешноса. аст солеҳ кӯяйс бубро ҷавоб бутаи саволда мара мешноси ҳама хел бошум ё не? марам дар рӯви ташкилӣ задам фаҳмидим ки хуштомадам дӯст медошта келини кенҷашм. беҳтарин. вайронкориро ҳама метавонанд не ки созкуниш қиинда. созкунӣ осона, вайрон кардан қиина. апасни худо беремина бошум. ман медонам ки мара дӯст медорад хуштомадҷонум. ҳаматона дӯст медорад хуштомадатон. ҳози аму дизмона вайрон када шикамша партом. чӣ коре мекунӣ бикуша? устоклет. королева чанд кӯдак дорӣ бо беремена мефоридайта? якта дора. королева ӯ каналта бо фурӯхти чӣ? шоира ҳамаро тарсонд охир. фурӯхтай расол додар. ёфтай бизнеса. мегира сразу да як ҳафта 1000 мекуна канала мефурӯша. марҷонаи ҷӯ як таҳак дорум худо ба шукр. хола парту шамшерта. озмони калонак шабамеш. фурӯхтмош. чӣ гапай ҳамиҷаем? мега ки ношигрид оҳиста оҳиста бизнесм шида. мега ки шоира мега ки наха мега ки бо то солеҳ рафтана нашносата мега блогер шидам гуфта мара бихӯри чоркунҷа шави мега. накна ки нашноса мегум вай ма чӣ хеле бошум мара мешноса. медонам ята дорӣ охи ҳоли дандонакоша бурора бад шава. охи холам худаш кӯдакай. устоклет неаку намепартомаш. марҷона духтарҷон сози саломатиё. хубай салом амакаса нағзен созен иншаллоҳ. апаҷон шумо нағзен мо шукронаи худо соз. апаи расул шукр соз раҳмат шумоям созен. 32 лайка қапидимша.
Ваҳ биста дизи тоба. Рост мега ранги губкабоб наши бо не оли ака дания нест кӯдак кадан оли ёшем иқа бигардем ба ҳамиш диди акай соле чӣ мега губкабобуш зурку ҳамиқа канали ман ба обуна шавед ҳами канали ман ба обуна шавед шукронаи алло лайка ба шапалоқ занен ки дизлайка гум шавад зубочистка хуб ё губка беақлан чӣ бадӣ метиед ҳами дизмонӣ ба хило марам барои ҳамӣ мегӯм мардакҳои озирара занакҳои фарбен намефура ма фарбен намешаме ужин шидаи мода ман нахӯрам губка хуба ман не губкам не зубочистка расулда расулда мара як вақт ҳамихел мегуфт ки фарбе намешам баъд яке фарбе шидам анаҳа хола мара на хароб гирифт на фарбеаш ба мурда худма хароб кардам ма фақат фарбем конечно зубочистка хубай кам дандонора тоза менӣ ҷияну молӣ мегирад бе ташвиш салом апаҷон 33 лайк раҳмат хоҳарҷон апа як видеотонро дидум ҳама як ротуби очатон жола задай не жола назада буд созен чӣ тайёр кардем торт қатӣ нами торта қатӣ пирашкӣ мешкана бо рост нашава байни дандонотонда зубочисткара метарсӣ ба қапиш яке нашикана ами занак агар хароб боша пириш маълум намешава торт барои худатон барои худ монай хоҳарҷон холаи ҷу хуш омадам ма чува ключи ман нест ключи мара тиен иқа катагӣ кунам ключ метимета додар катагӣ кун ва чизои бамазза тайёр кардед раҳмат гуфтен хони очам омадам кати хоҳаратон мантука деста биден ку мантука демамҷа калибай ассалому алайкум меган ҳами апашкара бахилӣ доранд бахилӣ доранд чанда дизлайк шуда 20 дизлайк шуд оштон шава раҳмат ма кулуҷ доштам иқа борақс я лайкора бишапед я лайкора бимонед мара бахилӣ доштиян одамо пириш маълум шава шудан гира бо як таи дигаша мегирем иҷа я ма бачаем холаи ҷу гапҳои безеб наген нея шумо бача нестед чува инамҷа расулай шавҳармай ҳастанд иҷа ранги ма ҳар рӯз да як рӯз 3 бор машқ кунен нимсоатӣ воҳ акай расул инҷа бидиян манам ключ тиен подписчикома қулф кунам бо нагирезан ина ключ додумта ростша гуфтӣ расулҷон расул янгам бифаҳма доруд мекаша ма бача нестме ай мо дед шидем ака
ما مردک مرجانه اپا جان скатерти арзанда ба бридагитона рӯи ҳами столтон да партоед. Охи безеб меша. Маози айтарси я нола мехрам сразу овуш мекунам. Ма расул мега. салом алейк ба ҳама. Ва алейкум ба салом. Тимур 88 хуш омадид дар акай соле созен хубен. алейкум салом мега. Шумо бриден табрик насибтон кунад. ята чӣ бридум? Дастархон бридум 2:30 да 1:60 2:20 да 1:60 дастархони калони хушрайт. шукронаи алло. Миннатдорам. раҳмат ба ҳама дӯстон. Косатон салат дорад ми. ма бисёр занакои амир Россияро аҳамият метам. тоҷикошон ҳамаш фарбеҳанд. ҳама тоҷико фарбеҳанд. саломатӣ чӣ хел холаи ҷуд чува я переводчик доштен нестай ку? переводчикум ужинка дестай. Я торча ма бубрум. иншоалло. пурсидим ҷавоб надодӣ. админка ҳам нахон. ҳавасам кард ҳамо салат ба бахшиш хоҳарҷон. апа амин намуд салат маъқулай. хеле мада маъқулай. дилам зиқ мешава баъд. фаҳмо акайсоле. Ма фарбе нестам шоира. дили тинҷ бугард. мехран мегарданд фарбе мешанд ошашон шавад. не ман фарбера нағз намебинам. 1 кило агар фарбешам медавм дига сари машқаби шав машқаби хола. охи занако дилу ҷигари мардакора хурда фарбе мешаванд. дидим шуморо фарбе нестем. ма фарбе нестам. ма ҳами қам наушидам. ма усолку ма ҳами баъди 1 солда 10 кило фарбе шидам. неге нав норма шидам. акай королева худат зубочисткаи аламаткадай. ман харобе будам ки да чӣ набудам да меёр набудам. ман нав меёри хума гирифтам. ҳозирам бояд 2 килои дига хароб шам баъд тоғри мешав. некем намешам намеформа. харобӣ бадам безебай. фақат манту торт питса чизои хамирӣ мехӯрем. ҳеҷ вазнат зиёд намешавад. дарё влог медонам ошашон шавад. неки фарбеҳӣ безебайҳо. дилу ҷигари мара хурда фарбеҳ шидӣ. акайсоле. не зубочистка нестам. хан холаи ҷу фаҳмидам. переводчикатона гӯяд ки подписчико гуфтестиянд ки приятного аппетита холаи ҷу. майлаш. ина ма 1,85 сантиметр неки 73 кило харобам. ина хароби. бибир торта апаҷон. буридагиом торта. хурдум торта. барои аму мара мегам фарбе шидӣ. дига намехӯрам дафир. ту хароб буда. ина бачамонам харобай. ӯ намедонам чанд килоа 60 чанд буд. 72 буд. инам чени тайда қадашам уқай деми вазнмашон уқай. қадуш 88 буд чумур ӯ дароза буд. инам хеле некем вазнмаш камай. ва шоира сози гаранг гап да хурдан нест. вақтат хуш бошад фарбе мешавӣ. ман 58 кило. қадда чанда ки шоира 58 кило бошӣ? ва кай ман дер мондам. хурдам уже
Я хел одам хура нахра фарбе ҳаё шоира ау охи ба чизои хамирӣ фарбе намешай гӯшти гӯсфанд бизан бин чӣ хел фарбе мешай а пайдариё солеҳш ке бо иҷа ҳама ҷигарбирён додестай ма опасный человек опасный человек ози блог мекунта местиба акай королева аймана вазбин бадайку кадом шоира боша ҳаму хонаҳои фурӯшӣ боша ҳой наме ки ҳамо хонаҳои фурӯширо фурӯхтай каналжа о каналжа инаме королева ютуб авая шоирае ку дафъи дига чӣ бипазем да канал да чи эфир дӯстоку я пешниҳодӣ кунед охи занако сабуктарам ба фикрам чем мардакоҳо королева фунфун пандаку кунфу панда бугу хона дастгирӣ саоли апаҷон савоб наметия холе бестен хона гӯшти гӯсфанда мезани димч хона даргира соила апа ҷавоб наметен холе бестен гӯшти гӯсфанда мезани димит чихт меша давлени дошта бошӣ во хонаҳои фурӯшӣ ҷигарро нареза румолатона фурӯхтен киртаи нав хариден мошалло ясмина киҷо шидед мардум я чӣ бинависед ку ё ҳарфо гум шид ё шумо чӣ нанавистестед ака эфиртона намекишен безор кадед 7 минути дига бестин мекушем холаи ҷу як хизмат буд намедонам метонен ё не ку бугу чӣ хизмат боша дӯстони азиз ҳамин силка ҳама каса обуна шавед манам мешам иншолло барои як тор суткаш кати шинем эвое ҳок торт мехӯрем бишнидам ҷа холаи ҷу имконияташ бошад видеои охиронро соп кунед гап нест додар мемонам собчида намемонам аймар чанд бор мондагӣ мемонам як ҷаҳон ташаккур холаи ҷу аймара чанд бор мондиам эфирома ҳеҷ гап надорам мемонам я собче адолат тв бологӣ чиёта удалед ки апай админка видеоҳои манро кам кам соб монед ҳам савоб мегиред ҳам дастгирӣ майлаш додар акай расул кадом муборак шав агарне 2000 шуди ӯ рӯз нависта будам ҳамин рӯз буд ё дина додар расул адолат ҳо фурӯхтумаш ҳамин рӯз апа бо холаи ҷу ман шуморо када гардим чанд бор соб кадам якдигарро дастгирӣ кунед
майлаш ман шуморо мемонам, шумо якдигарро дастгирӣ кунед, хело хуб мешавад. Омади моҳи шарифи Рамазон дао. Королева чанд сум фурӯхтиш? Шоираам мегам. Астағфирулло, ҳазору Королева кунфу панда куҷо шуди? 8000 рубл инами ҷаюм. 5 минути дига месем эфирам мекушим. Дӯстои азиз, ман бояд либосои кӯдакоро утӣ кунам. Пага мактаб мерам. Маладес, бо королеваи ютуб монден. Номта ба худта намеарза. Королева чӣ байқа арзон. мо инами ҳама ҷода пул дода конкурсода иштирок кардем, месодем, ами шоираятш мехаридем 5000 рубл. Мебурои катим адолат ино мум буд ку. мегӯм ки фаризаро я нишон бутем бо эма рафтум и соира суруш калон шуда. Апай расул мада ами қасум басай. Ку королева манда обуна шавед. Ой, шоира даму чизе дар кор шуда, аму қасумда мефурӯша. Аю арзон қиманда мефурӯша. Я чира дид аму қасумай, аму қасумда мефурӯша. Бипӯчам дар киса. Ку королева мада обуна. Акай королева зурагане мешам силамон. Силкамон. И шоира чақонай 24 саат дар сари ютубай маладес. Ҳозурай пули бедарди миён. Хаб ки дӯстони азиз мекунам. Дӯстои азиз, салом дӯстони азиз, омадай ки ози ютуб мекушам она. Биё майра бубарам ба биём букушам. Ира ки шоира чанд ҳазор подписчик доштен, пули ба дарди члик. Салом апаҷон, шумо соз хуш омадӣ. Абдулло Каримов хоҳарҷон, сози хуби? Мо соз. Майлиш хай дӯстои азиз, то видеои оянда. Ай одамои бегона ключота гир. Майла ози баъди чӣ мегирам, аму чӣ дуромада. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. То эфира, то пагаҳа мекушем, ако эфира дига Фариза тоқат накадестай. Майлиш хай дар паноҳи худо бошед.